барои ҳамин моддаи ҳамин 7 ҳудуди тоҷикистон тақсим нашаванда ва дахнопазир аст. ҳамон ҳудудаш ки тибқи харитаи ҳамон дунё муайян шудааст ки тоҷикистон ҳамхел территория дорад, ҳамон масоҳати квадратӣ, ҳамхел давлат эътироф карда шуди, давлати бунёд демократии дунёвӣ ва конститутсия худро дорад. ана ҳамон чиз ҳамаш ба чуноне ки дар сабтҳои оянда гуфтем, хуҷаини тамоми моликиятҳои давлатӣ мардум аст, на балки президент, на балки пешвои миллат, касе ки бошад. Бинобар ин тибқи ана ҳамин модда вай ҳақ надошт ки моддаи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамон ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистонро тақсим карда ба хитои диҳад. Ин ҷиноят эътироф мешавад. Тибқи боз кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон боби 29 асоси ҷиноятҳо ба муқобили асоси сохтори Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 305 хиёнат ба давлат эътироф мешавад.